таснифи DN-ҳоро вобаста ба ҷойгиришавӣ ёки мавқеи банди дучандашон мо ба се гурӯҳ ҷудо мекунем. DN-ҳои кумулӣ ё ғуншуда меноманд инчунин ба тоҷики ғуншуда, DN-ҳои пайванд ва DN-ҳои изолятсияшуда. DN-ҳои кумулӣ гуфта чиро меноманд? DN-ҳои кумулӣ DN-ҳое ки дар онҳо бандҳои дучанда паси ҳам омаданд, пай дар пай, яъне ки масалан дар пропаден масалан пропаден 1 2 3 ин DN-и кумулӣ аст, чунки бандҳои дучандаш пай дар пай омаданд. Пропаден 1 2 пай дар пай, ёки бутаден 1 2 1 2 3 4 инҷо дута банди дучанда пай дар пай меояд, инҷо якчанда, ёки баръакс бандҳои дучандаро масалан мо метавонем ҷошро иваз кунем. Масалан пентаден 1 2 3 4 5 та инҷо дута банди дучанда пай дар пай меояд, инҷо банди якчанда. Ёки метавонем бандҳои дучандаро дар мобайни ҳар дуашро монем, инҷо низ DN-и кумулӣ номида мешавад. 1 2 3 4 5 инҷо якчанда, дучанда, дучанда, боз якчанда. Кумулӣ яъне ин мена ҳамин ҷои бандҳои дучандаш пай дар пай омадашро кумулӣ меноманд, яъне ки аз рӯи мавқеи ҷойгиршавии банди дучанда, бандҳои дучанда дар молекула, инҳо DN-ҳои кумулӣ дохил мешаванд, яъне ки бандҳои дучанда пай дар пай агар биёнд, инҷо DN-и кумулӣ номида мешавад. Ва дар гибридизатсия мо гуфта будем ки атоми карбоне ки дар мобайн меистад дар DN-ҳои кумулӣ sp гибридшавӣ мешавад, яъне ки инҷо бибинед як банди p аст, як то банди p ва як дигар банди p. Банди p маънои чиро дорад? Яъне ки банди p маънои онро дорад ки аз ҳисоби p электронҳо ба вуҷуд омадааст. Пас мо агар сохти электронии атоми карбонро ба хотир оварем, дар он ҷо буд 1s2 дар ҳолати барангехта, 2s1 2p3, яъне ки қабати берунааш чунин буд 2s1 2p3. инҷо яъне ки дар ҳолати барангехта s p p ва p. як то s се то p аст. Дар вақти ҳосилшавии p банд, яъне ки p электронҳо ба ҳосилшавии банд иштирок мекунанд, аммо гибрид намешаванд, яъне ки ин атоми карбон як то p электрони худро медиҳад ва дар ин ҷо чанд тои дигар мемонад? sp2 мемонад. ин карбон мешавад sp2. ана ин карбонро нигоҳ кунед, як то бо ин карбон банди p ҳосил кардааст ва як то дигар бо карбони ин тарафи дигараш, яъне ки як p электрон, агар мо ин карбонро ба назар гирем, як то p электронаш барои ин карбон рафтааст, сарф шудааст ва як то дигараш барои ин карбон сарф шудааст, яъне ки банд ҳосил кардан p банд. яъне дар умум ду то p электронаш барои банд ҳосил кардан меравад ва дар ин ҷо мемонад sp, як то s ва як то p мемонад, ина s ва p. ай карбон бошад як то банди p дорад, яъне ки як то p электронаш сарф мешавад аз ин ҷо, ранги ин карбон ба монанди ҳамин карбон, яъне ки айнан ба мисли ҳамин карбон аст ва як s ду тои дигар p мемонад дар ин ҷо, яъне ки ин мешавад sp2. яъне танҳо карбони дар мобайн буда, дар байни ду то банди дучанда ҷойгирӣ шуда, ин карбон мешавад sp1 ёки sp гибрид шавӣ. аз дигар боқимондааш онҳое ки яъне карбонҳое ки дар ҳудуди бандҳои дучанда ҳастанд, онҳо мешаванд sp2 гибрид шавӣ. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.